Ахбори Озодиро ман, Мумин Аҳмадӣ, аз студияи Радиои Озодӣ дар Прага тақдими шумо мекунам. Салом, бинандаи азиз. Имрӯз 19 апрел аст. Дар ин барнома аз охирин ҳодисаҳо дар Тоҷикистон ва ҷаҳон хоҳем гуфт. Нигоҳи кӯтоҳ ба муҳтавои барнома. Расонаҳо аз ҳамлаи Исроил ба Эрон хабар доданд. Эрон гуфт чанд бесарнишинро безарар карда ва вазъ дар канори коргоҳи ҳастаӣ Натанз ором аст. Пас аз ҳамлаи маргбор ба Крокус дар Москав, бозгашти иҷборӣ ва ихтиёрии муҳоҷирони тоҷик ба ватан афзоиш ёфтааст. Буди тоҷикро ба дараҷаи ғам дейсан ки ҳаста дударам буд як 6 рӯзи суд гаштум. Модари муҳоҷир мегӯяд, писараш зери шиканҷа иттиҳоми тарафдорӣ аз терроризмро қабул кардааст. Тарҷумон гуфт, ки Илҳомро сахт латукӯб кардаанд ва баъдан ӯ ночор ба ҷиноят иқрор шуд. Субҳи имрӯз, дар 85-умин зодрӯзи Алии Хоманаи, раҳбари рӯҳонии Эрон, расонаҳои саросари дунё иттилоъ доданд, ки Исроил дар ҷавоб ба ҳамлаи ҳафтаи гузашта ҳадафҳо дар дохили Эронро оташборон кардааст. Нигаронӣ зиёд аст, ки ин низоъ метавонад дар гӯшаву канори Ховари Миёна тавсеа ёбад. Аммо мақомоти Эрон иттилоъ медиҳанд, ки вазъ ба ҳолати маъмулӣ баргаштааст ва ҳарими ҳавоии ин кишвар барои парвозҳо боз аст. Мавзӯъро ҳамкорам Каюмарси Ато идома медиҳад. Хабаргузории Рейтерс бо ишора ба се манбаъ иттилоъ дод, ки рӯзи ҷумъа Исроил ба Эрон ҳамла кард. Расонаҳои давлатии Эрон гузориш доданд, ки нирӯҳои Ҷумҳурии Исломӣ ҳамлаи ҳавопаймоҳои бесарнишинро ба пойгоҳҳои низомии канори шаҳри марказии Исфаҳон хунсо карданд. Ба навиштаи ин расонаҳо, таркишҳо дар наздикиҳои коргоҳи ҳастаии Натанз ҷой доштанд, вале ба ин муассиса зиёне нарасидааст. Кишварҳои ғарбӣ тахмин мекунанд, ки дар Натанз барномаи тавлиди силоҳи ҳастаии Эрон амалӣ мешавад. Ҳамлаи ёдшуда ҳамагӣ чанд рӯз баъд аз ҳамлаи Эрон ба Исроил сурат гирифт. Шаби 14 апрел, дар ҷавоб ба тахриби консулгарии Эрон дар Сурия, Ҷумҳурии Исломӣ садҳо ҳавопаймои бидуни сарнишин ва мушакро ба қаламрави Исроил равона кард. Тибқи иттилои расида, аксари кулли ин мушакҳо ва ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин ё худ паҳподҳо қабл аз расидан ба қаламрави Исроил аз тарафи нирӯҳои давлатии ин кишвар ва муттафиқонаш безарар гардонда шуданд. То замони нашри ин гузориш Исроил дар бораи ҳамла ба қаламрави Эрон расман чизе нагуфтааст. Сомонаҳои пайгирии парвози ҳавопаймоҳо субҳи рӯзи ҷумъа гузориш доданд, ки парвозҳо дар ҳарими ҳавоии Эрон боз дошта шудааст. Дар давоми рӯз телевизиони Эрон хабар дод, ки вазъи пойгоҳҳои низомӣ ва коргоҳи ҳастаии Натанз муқаррарӣ буда, парвози ҳавопаймоҳои мусофирбар баъди таваққуфи чандсоата барқарор шуданд. Як идда кишварҳои олам аз Эрону Исроил дархост намуданд, ки ба тавсеаи низоъ роҳ надиҳанд. Як манбаъ ба хабаргузории Рейтерс иттилоъ додааст, ки Исроил дар бораи ҳамлаҳо ба Амрико маълумот дода буд, вале Иёлоти Муттаҳида дар он нақше надоштааст. Президенти Эрон Иброҳим Раисӣ чанд рӯз пеш гуфта буд, ки ҳар гуна ҳамла ба қаламрави Ҷумҳурии Исломӣ бо ҷавоби ҷиддӣ мувоҷеҳ мешавад. Бинандаи гиромӣ, дар ин фурсати барнома порчае аз барномаи «Салом, хоҳар»-ро мебинем, ки ҳамкоронамон дар он мавзӯи доғ ва ҷанҷолии пирдухтар ва ё издивоҷи бармаҳал дар байни духтарони тоҷикро ба баррасӣ гирифтаанд. Интур нигоҳ мекардан, ингор масалан раҳмашон меомад: издивоҷ накардӣ, инқадар бо тараҳум мегуфтам. Ман худам нигоҳ мекардам, мегуфтам, чӣ қадр ман аҳволам бад аст аз назари инҳо ки. Духтареке ки 18 сола шавҳар мекунад ва ҷогаи хоб гӯё ки меравад хонаи шавҳар, хонаро дидан дар кор, кӯдак дидан дар кор, дар ҳаминҷа ҷанҷолҳои оилавӣ, нофаҳмиҳо баъд сар мешавад. Зимни як назарпурсӣ дар мавзӯи баробарии ҷинсӣ дар Тоҷикистон, беш аз 60 дарсади пурсидашудаҳо гуфтаанд, 18 ё 20 сола буданд, ки издивоҷ карданд. Беш аз нисфи волидон гуфтаанд, ки беҳтар аст духтарон дар 19 ё 20 солагӣ издивоҷ кунанд. Вазъ дар минтақаҳо фарқ мекардааст. Масалан, дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон назари мардум дар ин бора дигар аст ва нисфе аз пурсидашудаҳо гуфтаанд, духтар бояд баъди 21-23 солагӣ шавҳар кунад. Мо як гап дорем, а ҳамин бахти духтар дар шавҳар кардан аст. Бинандаи азиз, барномаи «Салом хоҳар» фардо, рӯзи шанбе, соати 11 ба вақти Душанбе дар вебсайти озодӣ.орг ва соати 13 ба вақти Москав дар ҳамин канали Озодӣ Видео нашр мешавад. Бо гузашти як моҳ аз ҳамлаи террористӣ дар Крокуси Москав, мақомоти Тоҷикистон тасдиқ намуданд, ки бозгашти муҳоҷирони меҳнатӣ аз Русия ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. Мақомоти тоҷик гуфтаанд, ки бозгашти муҳоҷирон дар чанд моҳи ахир 60% нисбат ба соли гузашта зиёдтар будааст. Дар ин робита нигаронӣ зиёд аст, ки муҳоҷирони бозгашта дар Тоҷикистон бо чӣ машғул хоҳанд шуд. Ҳамкоронам Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло ин мавзӯъро пайгирӣ кардаанд. Ин ҷо муҳоҷирони собиқи корӣ ҷамъ меоянду кор меҷӯянд. Зоҳиран, теъдодашон зиёдтар мешавад, чун баъди ҳамла ба Крокус ихроҷи онҳо аз Русия афзудааст. Майли гурӯҳи дигар ба муҳоҷират коҳиш ёфтааст. Охи, сабаб ин мера документан мекунӣ, ғамат метан, бе документан қапан ғамат метан, ҳама тарафаш. Ози бо тем боли дар ин вазъият. Ози тоҷикоро ба дараҷаи ғам десан, ки ҳаста ҷа дударум буд, як 6 рӯзи суд гаштум. Баъд аз ҳамлаи террористии рӯзи 22 март дар Москав, ки мақомоти Русия муҳоҷирони тоҷикро дар он муттаҳам карданд, боздошту рондани муҳоҷирон зиёд шуд. Интизор меравад, ки муҳоҷирон зиёдтар баргарданд ва ё аз тарс намераванд ва суръати рушди иқтисоди пойбанди пули муҳоҷирон суст мешавад. Коршиносон мегӯянд, бояд дар андешаи корофаринӣ дар дохил буд. Аз сӯи дигар, албатта, дастгирии ҳарчи бештари соҳибкорон, озод кардани онҳо аз ҳар гуна харҷҳое барои сохтмони роҳу мактабу дигарҳо, ки соҳибкоронро барои пешбурди кор чандон ҳавасманд намекунад ин чизҳо. Тоҷикистон бояд ба онҳо бештар имконият диҳад, чунки то соҳибкорон дар дохили Тоҷикистон сармоягузорӣ кунанд, ҳарчи бештар ҷойҳои корӣ офаранд. Худи Эмомалӣ Раҳмон, раисҷумҳури Тоҷикистон, рӯзи 11 апрел гуфт, пойбандӣ ба муҳоҷиратро бояд аз роҳи ташкили шуғл коҳиш дод. Дар Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон гуфтанд, бо ташкили ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ корҷӯён, аз ҷумла муҳоҷирони ихроҷшударо ба кор таъмин мекунанд. Ин 3 моҳаи якум аз тарафи мақомоти Агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар маҳалҳо 1088 нафар шаҳрвандоне, ки аз муҳоҷирони меҳнатӣ ба ватан бозгашта, ба қайд гирифтанд, ки аз ҳамин шумора 850 нафар мард ва 240 нафараш зан мебошад, ки дар ин натиҷа 310 нафар бо ҷои корӣ доимӣ таъмин гардиданд, 195 нафар ба тайёрии касбӣ ҷалб гардиданд, 76 нафари онҳо ба корҳои ҷамъиятии музднок сафарбар гардида, ба 50 нафар қарзи имтиёзнок барои соҳибкорӣ пардохт карда шуда, 457 нафар дигар машварати касбӣ гирифтанд. Маоши миёнаи корҳои пешниҳодшуда 1800 сомониро ташкил медиҳад. Баъзе огоҳон бар ин назаранд, ки чунин ярмаркаҳо роҳи босамар ва дарозмуддат барои таъмини аҳолӣ ба ҷойи кор ва коҳиши муҳоҷират шуда наметавонад. Ҳамасола садҳо ярмаркаи ҷойҳои корӣ ташкил мешавад, ҳам дар Душанбе, ҳам дар шаҳру ноҳияҳо. Дар ҳақиқат, гӯем, намояндаҳои Вазорати меҳнат дар ҷойҳо, яъне марказҳои шуғли аҳолӣ кор мекунанд, лекин мутаассифона, аз сабаби он ки маош кам аст, талаботи рӯзмарраи худи мардумро қонеъ карда наметавонад. Онҳо маҷбур мешаванд ба муҳоҷират раванд. Ин яке аз муаммоҳо ҳаст, ки яъне ҷавобгӯ набудан ба талаботи корҷӯён. Тоҷикистон аз кишварҳоест, ки иқтисодаш сахт пойбанди пули муҳоҷирони корист. Онҳо солона садҳо миллион доллар ба кишвар мефиристанду иқтисодро мечархонанд. Муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия ин кишварро як манбаи асосии даромадашон медонанд. Ҳоло аз тақдири минбаъдаи корашон ва эҳтимоли ронда шудан аз қаламрави ин кишвар бештар дар ташвишанд. Дар Русия як муҳоҷир аз Қирғизистон зери шиканҷа маҷбур шудааст, ки ҳамдастӣ ва сафед кардани терроризмро эътироф кунад. Наздикони Илҳом Мирзо Маҳмудов мегӯянд, афроде ки шаҳодаташон боиси боздошти ӯ шудааст, иддао доранд, ки муфаттишон онҳоро маҷбур карданд, то дар варақи холӣ имзо гузоранд. Дар натиҷа Илҳом Мирзо Маҳмудов беш аз як сол аст дар зиндони Русия нигаҳдорӣ мешавад. Лоиҳаи Мигрант Медиа ҷузъиёти қазияро пайгирӣ кард ва онро Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунад. Илҳом Мирзомаҳмудови 39-сола, зодаи Қизилқия, як шаҳраки хурди вилояти Ботканди Қирғизистон, дар Перм бо ҳамватанони худ кор мекард. Аммо баъдан ӯ ба зиндон афтод. Моҳи январи соли гузашта боздошт шуда, ба кӯмак ва сафед кардани терроризм муттаҳам гардид. Тафтишот иддао дорад, ки гӯё ӯ ба ин ҷиноятҳо иқрор шудааст. Аммо ба гуфтаи модари Илҳом, писараш баъди шиканҷаи бераҳмона маҷбур шуд иттиҳомро ба гардан гирад. Тарҷумон гуфт, ки Илҳомро сахт латукӯб кардаанд ва баъдан ӯ ночор ба ҷиноят иқрор шуд. Гуфта мешавад, ӯро барои 15 сол зиндонӣ мекунанд. Ман ин ҳамаро таҳаммул карда наметавонам. Ҳангоми дар боздошт будан ба Илҳом Мирзомаҳмудов иҷозат доданд, ки бо хонаводааш тамос бигирад. Аммо ин суҳбат на бо забони модарӣ, балки бо забони русӣ бояд сурат мегирифт. Илҳом гуфт, дар вақти боздошт телефонашро гирифтанд ва тариқи он ба суратҳисоби номаълум пул гузаронданд. Дар парванда зикр шудааст, ки боздоштшуда гӯё бо ин роҳ террористонро маблағгузорӣ мекард. Вақте маро боздошт карданд ва телефонамро гирифтанд, соат 7:15 буд. Дар соати 7:28 ба ҳисоби номаълум 255 рубл фиристода шуд. Ман ин корро накардам, барои он ки вақте ӯ маро ҳамроҳӣ мекард, соат 7:10 буд. Тафтишот шаҳодати ҳамватанони Илҳомро, ки ҳамроҳаш дар Перм кор мекарданд, ба унвони далели гунаҳгор будани ӯ истифода намудааст. Гӯё онҳо эътироф карданд, ки боздоштшуда аксар вақт наворҳои террористиро тамошо карда, фаъолияти онҳоро сафед мекард. Хабарнигорони Мигрант Медиа Илҳом ном яке аз шоҳидонро пайдо карданд, ки ҳамсояи боздоштшуда аст. Ба иддаои ӯ, шоҳидон ҳатто намедонистанд, ки алайҳи ҳамватани худ шаҳодат медиҳанд. Дар он ҷо кормандони ФСБ ба наздам омада маро ҳамроҳи худ бурданд. Гуфтанд, ки имзо гузорам, раҳо мекунанд. Вақте ман рад кардам, ба таҳдид гузаштанд. 3 соат маро азоб доданд. Як варақи сафеди холиро барои имзо оварданд. Баъд ба ман гуфтанд, ки дар протокол бо имзои ман гувоҳӣ ҳаст, ки Илҳом гӯё дар Сурия буд ва ба террористон кӯмак кардааст. Абдураҳмонов мегӯяд, чунин баёнот аз шоҳидони дигар низ зери фишор ва шиканҷа гирифта шудааст. Хабарнигорони Мигрант Медиа бо шоҳиди дигари парвандаи Мирзомаҳмудов тамос гирифтанд. Вай собиқ ҳамсинфи Илҳом аз шаҳри Қизилқия мебошад. Илҳом гуфт, муфаттишони Русия ӯро низ маҷбур карданд, ки ба як коғази холӣ имзо гузорад. Ҳуснида, ҳамсари Илҳом, шаҳрванди Ӯзбекистон аст ва ҳоло дар Фарғона ба сар мебарад. Ба нақли Ҳуснида, дар як манзили иҷора дар Перм, ки ин хонавода зиндагӣ мекард, ҳангоми кофтуков худи пулис ашёҳоеро гузошта, баъдан онҳоро дар парвандаи ҷиноӣ ҳамчун далели шайъӣ сабт кард. 4 мард ниқоб доштанд, 2 нафар либоси мулкӣ дошт. Нозири минтақавӣ ва 2 каси дигар аз берун ҳамчун шоҳид буданд. Онҳоро як тарҷумони узбекзабон ҳамроҳӣ мекард. Яке аз онҳо маро ба ҳамом бурд ва гуфт обозӣ кунам. Баъд ба ошхона ҷиғ заданд. Яке аз онҳо китоберо аз ҷӯйвон гирифт ва пурсид, ки аз ман аст ё аз шавҳарам. Ман гуфтам, аз ягон нафари мо нест. Ба тарҷумон гуфтам, ки ин сохтакорӣ аст. Маро дар ҳамом маҳкам карданд ва худашон китобро инҷо гузоштанд. Тарҷумон хомӯш монд. Ба гуфтаи наздикон, 2 моҳ пеш парвандаи Мирзомаҳмудовро ба додгоҳи Екатеринбург супориданд. Ҳарчанд парванда аз ҷониби полиси Перм боз шудааст. Илҳом ва Ҳуснида 2 духтар доранд. Ӯ дар Қизилқия ҳамчун нонвой кор мекард. Аз хурдӣ аз падар ятим мондаву аз 12 солагӣ ягона ноновар дар оилаи калонашон буд. Ӯ дар баробари ҳамсару фарзандон се хоҳар ва модари бознишастаашро саробонӣ мекард. Президенти Украина бори дигар аз ҳампаймонҳои ғарбии кишвараш хост, ки ҳарчи зудтар Киевро бо низоми дифои ҳавоӣ бештар таъмин кунанд. Муроҷиати Владимир Зеленский рӯзи 19 апрел ва пас аз ҳамлаҳои вайронгари мушакҳои Русия ба маҳаллаҳои аҳолинишин ва зербунёдҳои энергетикии Украина садо дод. Барномаи Ахбори Озодӣ ба поён расид. Хабарҳои аз ин бештар ва навро дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Ютубу Телеграм ва шабакаҳои Иксу Тикток пайгирӣ кунед. То барномаҳои дигар, Худо нигаҳдори шумо бод.